ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Мадина Тиҷи. Ба канали мо обуна шавед то аз дигар видеоҳои мо бохабар бошед. Раҳим Бобоҷонов, ки бо номи Раҳими Ғармӣ машҳур аст, аввалин бор ба хотири аз даст рафтани ҷойи кораш ашк расонидааст. ӯ дар бораи муфлисшавӣ ва дастовардҳояш дар зиндагӣ дар мусоҳиба бо Диловар Сафаров нақл кардааст. Раҳими Ғармӣ яке аз соҳибкорони шинохтаи тоҷик мебошад, ки то аввалҳои моҳи июл дар Русия расман кор ва зиндагӣ мекард. ӯ солҳои аввали кораш дар Русия ёдовар шуда чунин мегӯяд: соли 1996 аввалин бор ба шаҳри Красноярски Федератсияи Россия рафта будам. аз бозор корро оғоз карда роҳу равиши зиндагиро дар кишвари рус оҳиста оҳиста меомӯхтам. вале рӯзе соҳиби бозор омада гуфт, ки бозорро вайрон карда дар ҷояш маркази савдои замонавӣ месозад. рости хеле рӯҳафтода шудам, намедонистам ки чӣ кор кунам. ҳамон вақт бори аввал ашк рехтам, вале баъд худро ҷамъу ҷӯр кардам ва бо мурури замон мушкилиҳоро мардонавор пушти сар намуда ҳамон маркази савдоро, ки тақрибан 200 мағоза дошт, пурра харидорӣ намудам. Раҳим Бобоҷонов дар боби шикасту рехтҳои зиндагиаш қисса карда, азобҳои кашидаашро дар барнома ошкоро нақл кардааст. ман ҳам мисли дигар ҳамватанонамон хеле зиёд азоб кашидам ва билохира дар назди худ мақсад гузоштам, ки бояд ва вақтамро тақсим кунам ва ҳамин тавр ҳам кардам. дар тиҷорат одам бояд ҷасур бошад ва ҳамеша ба пеш равад. тиҷорат ҷасуриро талаб мекунад, мегӯяд ин соҳибкори муваффақи тоҷик. Раҳими Ғармӣ соли 2008 муфлис шуда бошад ҳам ӯро дӯстону наздиконаш дастгирӣ намуданд ва ин марди колчарон тавонист дубора ба по бархезад. пул инсонро дигар намекунад, пул ки будани одамро нишон медиҳад, мегӯяд Раҳими Ғармӣ. дар як бозор кор мекардем ва дар он ҷо мо одат карда будем ҳисси рӯзии худро аз он ҷо меёфтем. ва рӯзе шуд, ки соҳиби бозор омаду бозорро вайрон кард ва гуфт, ки ман дар ин ҷо як таргони синфи калон месозам. дар як канораш ҳам ҷое намон, ки мо кор кунем. бисёр зиқ шудем, чунки мо одат карда будем. бисёр мушкилӣ пеш омад, дар кӯча мондем. ман ашк карда будам он шаб рӯз, ман дар ёдам ҳаст ва мо роҳ надодем. бо мурури замон аз байни чанд сол гузашт, ман рафтам ҳамон тарголи сентрро кулан ҳамашро хардем. замоне буд, ки мо дар як гӯшааш ҳам ҷой надода будем ва имрӯз бошад ҳамаш дар мост, ҳамаш аз он имрӯз ва ман